ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони гироми қадр. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали Фикри Шумо. дӯстони азиз, имрӯз як эълони фаврӣ аст, ҷойи корӣ барои 10 нафар. дӯстони азиз, як хоҳиш, ҳамин наворро чанд қадаре метавонед падлиса имо дурӯзае кунед ба сайтҳои иҷтимоӣ. дӯстони азиз, ҳамин наворро падлиса кунед, шояд касе пайдо мешавад, иншоалло ба ҷои кор таъмин мешавад, худохоҳ сабоб мегиред. дӯстони азиз, кор дар шаҳри Екатеринбург 10 нафар лозим аст. номерои дӯсти мо Домилоҷон дар зери навор мешавад. дӯстони азиз, кор разнарабоче аст ва касоне ки сварчикӣ метавонанд, боз мақсад рӯзи кор 1300 рубле. дӯстони азиз, агар касе мақсад сварчикия метавонад ё ягон кор аз дасташ мебиёяд, мақсад 1300 нею боз зиёдтар. номерои Домило дар зери навор мешавад. дӯстони азиз, телефон карда мақсад маслиҳат кунед. кор дар шаҳри Екатеринбург дар сентраш, мақсад бо метавонанд ки ба дигар районҳо шумо мақсад равон кунанд. кор дар шаҳри Екатеринбург. дӯстони азиз, як бор дигар як хоҳиш, ҳамин наворро падлиса кунед. канали Фикри Шумо дар хизмати шумо ҳастем. иншоалло ҳаракат мекунем наворҳои ҷолибро баҳри шумо пешкаш карда бошем. дастгириро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии мо. дӯстони азиз, бори дигар ташаккур барои дастгириятон. худо хоҳад чӣ хеле ки гуфтем наворҳои ҷолиб баҳри шумо пешкаш мегардад. ассалому алайкум. худатонро эҳтиёт кунед. дуогӯи мо бошед. Кори благоустройства Баржор Бехатон Паребрик плитка объеме калон худи шаҳр 2 моҳ то 3 моҳ кор дар широки речка кор 10 бача дар кор пагаси ҳар кор уҷа буромадан дар кор пули миллаш задешка надорад времетя. шабакаи Фикри Шумо тақдим мекунад. салому дуруди бепоён ба кулли тамошобинони шабакаи иҷтимоии ютуб. бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали Фикри Шумо. дӯстони азиз, як эълон, як ҷойи корӣ барои 10 то 20 нафар. дӯстони азиз, эълони дастсрочно гуфти вирусӣ аст ки ҳамин наворро падлиса кунед. дӯстони азиз, каме ҳам бошад, иншоалло сабоб мегирем. бародарои бекор ба кор иншоалло ба ҷои кор таъмин мешаванд. иншоалло 10 то 20 нафар. бародари мо акои беҳрӯз ҳозир занг задан, гап задан ки кор мақсад дастсрочно дилпурай бародаро, кор бехатон, плитка, ишқалиб кори роҳ бародаро, плитка, бехатон, перебрик, асфалт. дӯстони азиз, соати кори 170 сум. агар асфалт чанд касад мақсад тунук мекунед 180 рубле. дӯстони азиз, пулаш дилпур 25 аванс бошад, 10 олик бародаро, пул мақсади барои пул бошад, пул дилпур. акай беҳрӯза ман хуб мешиносам. дӯстони азиз, ман номерои акай беҳрӯзро дар зери навор мегузорам. бо акаи беҳрӯз дар тамос бошед. дӯстони азиз, разнарабочи мақсад лозим не одаме ки ҳамин кора сарфам равад, перебрик мондан, асфалт нукунӣ, мақсад чиста хе барои ман намефаҳмам ин кора не. дӯстони азиз, ҳаракат мекунем ки мисол ҳама мефаҳмем иншоалло перебрика чӣ хел ришта мезане, чӣ хел кор мекунем. мисол асфалта тунукунӣ ягон ҷои қинӣ надора. бародаро ҳаракат мекунем ки ҳамин наворро падлиса кунем. шаҳри Екатеринбург, дӯстони азиз, ҷои корӣ барои 10 то 20 нафар, шаҳри Екатеринбург, широки речка. дӯстони азиз, худо хоҳад ки ба ҷои кор таъмин шидед, мақсад маслиҳат мекунед ба недалеко от работа найдёти квартира. иншоалло наздик акор меёвем ҷои хоб, мисол аки беҳрӯз меёванд. аки беҳрӯза ман хуб мешиносам. иншоалло пулаш дилпур бародаро, ҳамин наворро падлиса кунед. шаҳри Екатеринбург 10 то 20 нафар. желательно устоҳо, мисол кора сарфа мерафтагиҳо бародаро. баъд кати худтон мисол 2 сета разнарабочи мегиред, якум очрад устоҳо мақсад лозим ҳастанд. ҳамин наворро падлиса кунед. дӯстони азиз, канали Фикри Шумо дар фикри шумо ҳастем. шумо низ дар фикри мо бошед. салому алайкум.